Джабо. Дуомо бай Навруз Усманов. салом арз мекунам ба кулли тамошобинони барномаи имшаб лайв. номан ҳастед ба Мубориз Усмонов. рӯзи якшанбе аст шунар вақта ва одатан мо меҳмонҳоро даъват мекунем, баъд аз як ҳафта меоянд, ду ҳафта меоянд, ё ки баъди 3 рӯз меоянд, баъд аз як моҳ меоянд. меҳмоне ки мо даъват кардем баъд аз як сол меҳмони барномаи мо гаштанд. ин нафар пеш аз ҳама дӯсти наздики ман, бисёр шахсе ки ман воқеан ҳам эҳтиром мекунам. боз ин нафарро ҳамагон ҳамчун продюсер, ҳамчун соҳибкор ва ҳамчун овозхон умуман нафари эҷодӣ мешиносанд. имрӯз дар меҳмонии мо Берӯз Зеваров. салом ба кулли тамошобинони канали имшаб. ташаккур Муборизҷон барои даъват. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. як сол интизор шудем мо. доим мегӯед ки бояд ки ягон мавзӯе бошад ё ягон ҳолате бошад ки мо онро дар барнома матраҳ кунем ё суҳбат кунем. ба фикрам вақташ омад. вақташ омад. оғоз мекунем. оғоз мекунем. бисёр хуб. ман муроҷиат мекунам ба мухлисони барномаи имшаб ва барои нафароне ки моро тамошо карда истоданд. ҳаст замимаи махсус аз ширкати Вавилон Мобайл ки ном дорад Май Вавилон. бисёр замимаи қулай аст ки тавассути ин зама метавонед ки якчанд корҳои худро бе ягон монеа ба анҷом расонед. махсусан метавонед ки пардохт кунед кредитҳои худро, пардохт кунед хизматрасониҳои коммуналиро. ҳамзамон метавонед ки интиқол диҳед маблағро ба наздикон аз дилхоҳ кортҳое ки барои шумо писанд аст. ва пеш аз ҳама қулаи ин зама дар амин аст ки ҳаст боз замаи махсус ки ном дорад e-commerce ки тавассути он шумо метавонед дилхоҳ маҳсулоте ки барои шумо писанд аст харидорӣ кунед ва онҳо то дари шумо ин маҳсулотро оварда мерасонанд. Май Вавилон дар Play Market ва App Store худи ҳозир метавонед ки боркашӣ кунед. Вавилон Мобайл замимаи Май Вавилонро муаррифӣ мекунад. захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо Май Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. ман фикр мекунам ки саволи якум ки на танҳо тамошобинони мо ва на танҳо мухлисони санъат, балки барои овозхонҳо ҳам донистан шавқовар аст ки барои чӣ Берӯз Зеваров дар баробари продюсер будан боз овозхон гашт. ба фикрам ин савол ба худатам бисёр савол медиҳад. ман ҷавоб додам чанд маротиба. рости гап аз хурдсолӣ ҳавас доштам. ин ҳавас ба ҳадаф табдил ёфт. хуш, бисёр хуб. яъне ки шумо орзуи деринаи худро амалӣ кардед. бале. як чиз шавқовари дигар оиди сарояндагии шумо аллакай як сол мешавад ки лоиҳаи Зеваров ягон тарона интишор накардааст. дуруст қайд кардед. имсол барои ман соли хеле вазбӣ буд, барои ки ман касал шудам. хуш. барои ҳамин чанд нақшҳое ки буд амалӣ нашуданд. яъне ки аз ҳамин лиҳоз шумо натонистед ки тарона интишор кунед. якчанд тарона буданд, лекин интишор нашуданд. бисёри овозхонҳо ҳам хурсанд шуданд ки тамом мартабаи ҷоддӣ ҳамчун овозхон сароянда ба итмом расид. ба итмом нарасидааст. хуш. мо омодагӣ дорем барои пешниҳоди албоми нав. номаш мешавад 2005. 2005 албоми нави Зеваров. бале. интизор мешавем 2005 метавонед камтар фаҳмонед ки барои чи 2005 махсусан. ин як рӯзи муҳим аст барои худам. хуш. масъалаи ин рӯз медонам танҳо наздикони ман. хуш. барои шумо сюрприз мешавад. барои мухлисон бисёр на. масалан нигоҳ кунед, вақте ки ҳар як нафар як соҳаи навро барои худаш мекушояд, сарояндагӣ барои шумо соҳаи нав набуд, аммо барои ин ки худатон сароянда шудед, бевосита ин чизро нав гуфтан мумкин аст. таи 4 соле ки шумо касби сарояндагиро интихоб кардед, аз фаъолияти овозхонии худ қаноатманд ҳастед ё ин ки не? бале, розӣ ҳастам. дар муддати 4 сол аллакай 7 суруд нашр шуд. хуш. фикр мекунам камам бошаду хуб бошад. ман фикр мекунам ки вақте ки дар бораи як сол ҳарф задем ки фаъолияти шумо, охирон таронаи шумо ном дошт зур. зур. тақрибан агар хато накунам расо як сол мешавад ки
як сол шуд. Як сол шуд ки бо клипаш баромада буд бо номи Зур. Одатан нигоҳ кунем сарондаҳои мо мавзӯеро интихоб мекунанд ки масалан ишқ, ошиқӣ ки мавзӯъҳо мавзӯъҳои қалбки муайян ҳастанд. Дар ин ҷо мавзӯи шумо интихоб кардед ки туакандоза мавзӯъи иҷтимоӣ аст. Инсонро рӯ баланд мекунад, мегӯяд ки бояд ки рӯ афтода нашавад. Аз куҷо чунин идея пайдо шуд ва барои чӣ дар бораи любов нахондед ба қавли дигар дар бораи оне ки инсон бояд зиндагиашро зур кунад ва зур бошад. суруди Зур суруди иҷтимоӣ аст. чуноне ки медонед дар кишварҳои хориҷа сурудҳои иҷтимоӣ бисёранд. дар мо бошад бисёр сурудҳои шод, рақси, тӯёна ва мо фикр кардем бо шоир Эҳсон Азамиён чунин сурудро созем. Хуш. мо мехостем ин суруд умедбахш бошад ва ҳамаи мухлисон доим корошон зур бошад ва ноумед набошед. бисёр зур. аммо агар имсолро аҳамият диҳем, дар ҳаёти шумо ҳамааш на он қадар ҳам зур буд. барои чӣ? барои ин ки шумо яке аз аввалин нафари машҳур будед ки дар Инстаграм ва Фейсбуки худ расман нависед ки шумо гирифтори бемории коронавирус шудед ва бисёр ин бемориро вазнин гузарондед. оиди таҷрибаи худ ва махсусан чӣ гуна табобат кардан ва чӣ гуна мубориза бурдан бар зидди ин бемориро дар саҳифаи худ мисли блог менавистед. ҳамин ҳолат буд. чӣ гуна шумо қарор баровардед ки расман ин чизро эълон кунед? чӣ сабаб шуд? ва ман медонам ки бисёри нафарон бемор шуданд вале ягон кас нафаҳмид ё ин ки нагуфтанд оммавӣ чӣ гуна ки шумо фикрҳои худро баён кардед. чуноне дар аввал гуфтам, имсол барои ман соли вазбин буд ва сипосгузорам аз тамоми духторон, аз аҳли дӯстон ва он нафароне ки дар комментариҳои ман дуо мекарданд, суханҳои хуб менависанд. якчанд маслиҳатҳо ҳаст, метавонам ба шумо гап занам. масалан ҳангоми гирифторшавии COVID-19 шумо метавонед ба марказҳои саломатие ки дар назди ҷои зисти шумо ҳастанд муроҷиат кунед. агар роҳхат доштагӣ бошед, ройгон метавонед рафта тест боред. баъдан якчанд дору ҳастанд ки бепул дода мешаванд аз тарафи марказҳои саломатӣ. бисёр хуб. ва як чизи асосиро фаҳмидам, барои оилаҳои камбизоат то 500 сомонӣ кӯмакпулӣ медиҳанд. бисёр хуб. дар хона фақат шумо гирифтори коронавирус шуд ё ин ки волидайнатонам? рости гап оилавӣ шуда будем. ҳар як нафар ҳар гуна мегузаронад. шумо чанд рӯз бемор шудед? чӣ гуна гузарондед? масалан якумин нишонаҳояшро чӣ гуна фаҳмидед? чуноне ки медонед, ҳангоми ин беморӣ таб баланд мешавад, суҳфа ҳаст, бемадорӣ вақти тӯлониро гирифт ва омада сиҳат шудем. акнун ба наздиконатон ба Русия барои пул интиқол кардан бисёр ҳам осон шуд. тариқи заминае ки ном дорад Хумо переводи аз ташкилоти амонатии қарзии хурди Хумо. ин бисёр ҳам заминае қулай аст ки ҳамзамон метавонед ҳам аз корти миллӣ ва ҳамзамон аз дигар ҳамёнҳои электронӣ аз қабили DC Wallet, ҳамёни электронии Мегафон Live, ҳамёни электронии Хумо онлайн ва дигар ҳамёнҳои электронӣ ба наздиконатон аз Русия пул рисол кунед ва ҳамзамон метавонед ки аз кортҳои русӣ аз қабили Visa карт, Мир, Мастеркард ва ба монанди онҳо пул ирсол кунед ба наздиконатон. Хумо переводи дар Play Market ва App Store метавонед ки худи ҳозир боркашӣ кунед. дар зиндагӣ ҳар як нафар ҳастанд нафарони наздик. барои баъзе нафарон дӯстон ҳастанд, барои баъзе нафарон намедонам ягон муаллимашон ё ягон нафари дигар. аз ҳама нафари наздик дар зиндагии шумо ки аст? оиди дӯстӣ чӣ фикр доред умуман? ҳангоми масалан беморшавии ман фикронии ман дигар шуд, дӯстони ман парешон шуданд 50%. ки дар вақти касалӣ гӯшбириён равон кард, хӯрок равон кард? масалан аз ҳамкасбон шудааст? бовар намекунед, меҳрнигори Рустам, хуҳари азизам. чӣ пухт меҳрнигор? оилаашон як дусет чиз оварда буданд. он ҷумлади асали бо лаззат аз шаҳри Кӯлоб буд. боз нигинамон хубова. нигина чӣ асал равон кардан? Не, хонумаи бо лаззат. хонума бахкам худашон пухтанд? худашон пухтанд. бисёр хуб. нигина дар рӯйхати дӯстон аст? плюс меҳрнигор қатъи ҳамроҳи модараш? Париназ Шукруллоева бо ҳамроҳи модараш. хуб. боям қайд кунем чӣ оварда.
خوش قاید نمیکنیم کفایه از ва فکر дӯстонам Сусана Хачатурова, Аҳмадалӣ ва Гулнора Тоҷидинова. Ташаккур барои дӯстӣ, дастгирӣ ва меҳрубонӣ. بسیار نه یعنی که همون لحظه شما پیش از همه چی رو احساس کردید وقتی که بیمار بودید در خانه تنها Ман худам бо худам боз наздиктар шинос шудам. خوش و چی نازدیم که نه Таъриф кард намешавад худо. Масъалаи одамои наздиктарин гуфтед муборис. خوش مرامت Масалан худатон агар ба ягон чи ноил шавед, муваффақият шавад, шумо аввалин ба кӣ занг мезанед? والدین барои ман аз ҳама одамҳои наздиктарин дар зиндагӣ ин падару модарам ҳастанд. بسیار барои падару модар ман дилама медиҳам, ҳастии худамро, ҳаёти худамро мебахшам барои онҳо. بهترین سخنان сипос ба ҳамаи падару модарон. чӣ гуна онҳо азобҳое мегузаранд ба фикрам ҳеҷ кас намедонад. در اخیر раҳмат барои буданатон. تشکر زیاد میگیم بیروز برای چون سخنان خوب یک نقطه مهم دیگر است در فعالیت پرودوسری شما واقعا هم شما پرودوسری جانبک مرادف بودید یک زمان پرودوسری نگینه مونخولا بودید پرودوسری هم سراندای نوکار هم سراندایی که الکی آنها ستاره‌های واقعا هم اصلی هستند در شو بیزنس تاجیک بودن حالت‌هایی که پر از ماجرا بود یا نه هم دیگر فهمیده بود یا جنگی کلان شده بود میتونید یگان مثال بیارید бе ҷидду ҷаҳд ягон кор намешавад. бе хатогиам ҳамин хатогӣ як сири муваффақият аст. чунин мисолҳо бисёранд. масалан агар гирем соли 2013 якчанд қувваҳои беруна буд ки ба муносибати ману нигинаам Онқулова зарар расонда буд. خوش چی شد аз оғози клипи маро муҳаббати ту кушт خوش то барпо намудани консерти якаи ӯ дар кохи борбад дӯстони наздики худам мо байни ману нигинаам Онқулова даромада муносибатҳои мо вайрон кардагӣ буданд. айни замон муносибататон бо нигина монхулова чӣ гуна аст ҳоло ҳамаш хеле хуб аст, лекин ҳамин дӯстон заҳмат кашиданд ки ҳамхеш шаванд. ҳамин чизҳое ки шуданд ман бахшидам, гуноҳҳоям бахшидан як қаҳрамонӣ аст ва як чизро қайд карданӣ ҳастам ки ҳамин одамои бегона ягон бор аз пур шамшер намезананд. одамои шамшерзананда ҳамин одамои наздикони шумон ҳастанд ё ки дӯстонатон. барои ҳамин эҳтиёт бошед. یعنی که این یک حالتی بود که الکی گذشت و امروز مناسبت شما با نگینه خوب است خیلی خوب است. چقدر وقت صحبت نکردید عموما як ду сол буд. یک دو سال صحبت نکرد بعدا چگونه صحبت آغاز شد дар як чорабинӣ вохӯрдем, ҳам хеле суҳбат گویا که چیز хеле نبود самимӣ буду. баъд ҳамин аз байн гузашт хафагарӣ. بسیار خوب یک چیز دیگر حاضر بازار موسیقی در دوره پاندемия بسیار عذاب کشیده شده است بازار موسیقی مخصوصا سراینده حاضرو که معرکه نیست کنسرت نیست توی نیست و بسیاری سراینده های ما هم تا یک اندازه یگان چیزی نو انتشار نکرده استودند عین زمان با فکر شما اگر چون رفتن گیرد مثلا از لحاظ موسیقی از لحاظ شو بیزنس چگونه حالت ها شدنش ممکن است مثلا یعنی که وقتی که طلبات نیست آنگاه سرودم نمیشد کلیپم نمیشد یعنی که تا یک اندازه چند مرحله های رشد موسیقی استاپ میشوند пандемия бисёр зарар расонд ба тамоми кори фаъолияти овозхонон. бояд ҳамин саҳифаи таърихиро варақгардон кунему зиндагиро идома диҳем. идома диҳем. баъд мебинем чӣ мешавад дар оянда. ман умед барои ман ки зур мешавад. яке ҳама интизор ҳастанд. бале дар бораи оиладории шумо чӣ хеле ки дар бораи фаъолияти продюсериятон сару садо бисёр аст. дар ин ҷо ҳам ҳангомаҳо зиёд ҳастанд. ҳар як нафар ҳар хел фикр дорад. баъзеҳо фикр мекунанд ки шумо айни замон оиладор, баъзеҳо фикр мекунанд ки шумо ҷудо шудаед, баъзеҳо мегӯянд ки фалон духтар ин оилаи беҳрӯз аст. чӣ шуда истодааст умуман? як моҳ пеш шиносномаро иваз кардам ва дар он ҷо медонед чӣ навистагӣ? ҷудо шуда. ҷудо шуда. ҷудо шуда поинаш ба дар ҷустуҷӯ навистанӣ будам. яъне ки ҷудо шуда дар ҷустуҷӯ. тамошобинони азиз, ин аз он шаҳодат медиҳад ки Беҳрӯз Еваров расман оиладор нест, айн замон ҷудо шуда. бале. соли чанд оиладор шуда будед? 2014. 2014 баъдан ҷудо шудед. чӣ қадар вақт мешавад ки аллакай шумо ҷудо шуда ҳастед? муҷаррад ҷудо шуда. 6 сол дар ҷустуҷӯ ҳеҷ кас нест? ҳаст чанд варианту.
лекин ба таби дили худам ёфта наметавонам. метавонед ягон хосиятҳои ҳамон духтаре ки барои шумо маъқул аст барои мо гӯед ки вай бояд ки чӣ гуна бошад? бисёр хурданро дӯст медорам. дигар критериё ин аст ки рафтори нек бошад, кирдори нек, гуфтори нек. духтаракони гиромӣ қадр, берӯз саҳифа доранд дар Инстаграм, Зевар бо аллакай саҳифаро навистем. нафароне ки мехоҳанд ки шавар кунанд ва нафароне ки метавонанд ки хӯрокҳои болаззат пазанд, дили берӯз дар дасти чап неву дар меъдааш. бале барои ҳамин имконият ҳаст берӯз дар ҷустуҷӯ. дар ҳақиқат мо интизор мешавем ки шумо дер ё зуд бахти худро меёбед, зеро ки ман худам медонам ки шумо дар ҷустуҷӯ ҳастед ва он нафаре ки шумо мехоҳед дер ё зуд пайдо мешавад. раҳмат барои суханҳои нек. манам дар гуфтугӯ мешавам. яке аз шабакаҳои машҳур дар Тоҷикистон ин шабакаи ютуби шумо мебошад ки ном дорад Тамошо, ки ин шабака ба шумо тааллуқ дорад. яке аз тиҷоратҳои шумо аст гӯям хела. дуруст қайд кардед. дуруст. ин шабака тақрибан камтар дига мондааст ки 1 миллион обуначӣ дошта бошад, яъне ки камакаки дигар подписчик, бале камтаре дигар мондааст, яъне ки аз ҳама шабакаи калонтарини ютуб дар Тоҷикистон аст. 1 миллион ин шӯхӣ нест. чӣ гуна ин идея омад? ман медонам ки ҳозир дар Тоҷикистон YouTube махсусан ин платформа машҳур аст, ҳама истифода мебарад, ҳама канал дорад, мо низ. мо ҳам як вақто дар Тамошо будем. дуруст. баъдан Инстаграм баромадем ва канали худамонро гушодем. рост. ва нигоҳ кунед, ҳозир ҳама канал дорад. касе хоҳад. вале вақте ки шумо 7 сол пеш ин каналро гушодед, ҳоло YouTube шояд ки дар дунё ҳам на он қадар машҳур шуд. аз куҷо ин идея омад ки канали YouTube кушоед? 23 феврали соли 2013 хуш мо таъсис додем ин шабакаро ҳамроҳи собиқ журналисти Азия Плюс Мавлида Раҳматова дар як қаҳвахона будем. хуш ва идеяи он омад ки ҳар як клипҳову таронаҳо мебароянд дар як ҷо пахш шаванд барои муаррифии таронаҳои тоҷикӣ дар ҷаҳон. خوش یعنی که مقصد اساسی شما معرفی موسیقی تاجیکی در دنیا بود که اینم طریقی این یکی از مقصدهای اساسی بود سامان یوتیوب. چرا تماشا؟ ما شیشتین فکر کردیم از کلمه پراسموتر گرفتیم، یعنی از نظر گذرانیدن، تماشا کردن و کلمه شو بیزنس. هر دوش رو آمیخته کردیم و شد تماشا. یعنی تماشا. بله. تماشا. میتونید گفتن که باز تماشا چگونه نمودهای خدمترسانی رو با سرانده ها پیشنهاد میکنن؟ شبکه تماشا رو ما تبدیل دادیم به لیبل موسیقوی. خدمترسانی اساسی این منیجمنتی هنرمندان و آوازخوان‌ها هست. اگر عادی کرده گپ زنیم، مثلا سرودی نوی سراینده به ما میرسد. ما آن سرود رو پخش میکنیم و مشهور مینماییم. از قبیل جایگیر کنی در رادیو، تلویزیون، اینترنت، شبکه‌های اجتماعی و پخش گردانیدن این سرودها در بازار جهانی رقمی. این یعنی اپل میوزیک، گوگل پلی، یوتیوب میوزیک، یاندکس موزیکا، بوم و دیگران. یعنی که تنها سراینده سرود رو ایجاد میکند، медиат ба шумо, баъдан ин кори шумо аст ки ӯро чӣ гуна машҳур мекунед, чӣ гуна паҳн менамоед. Бале. Тамошо боз як лоиҳаи дигар дорад ки ном дорад Тамошо Music Awards, ки ин ҳамасола аллакай соли чорум аст ки ин маросими ҷоизсупории мусиқавӣ мегузарад. Тамошо Music Awards дорад. متاسفانه امسال این چاره‌بینی باشگاه برگزار نگردید. سبب در چیست؟ سبب باز همین کووید 19. فکر میکنم سال 2021 سال خوب میشود و ما برپا میکنیم پنجمین مراسم جایزه سپاری موسیقی تماشا موزیک اواردز را با همه را یک جای اهل میسازیم، جمع میکنیم. و بعد از کنسرت همه با یکدیگر جمع می‌گذارن. با بیروز شکایت میکنن که من باید خیاردم، یکم من میخوندم، دوی من میخوندم. چندین مراتب همین طرح بود. اگر در داشته باشید. بله من شاهد هستم. ولی همین مراسم جایزه با همین چیزها شامخوار است. باید که باشه. درست خیر کردید. امسال واقعا سالی بود که مثلا شما با کرونا دچار شدید و یک چند رویدادهای مهم هستند، اما متاسفانه رویدادهای خزین بودند در
умуман олами эҷоди тоҷик чихеле ки худатонам медонед яке аз дӯстони наздики шумо ки воқеан шумо як замон продюсери ин нафар будед ва ин нафар ном доранд Баҳром Ғафурӣ аллакай Шодравон ва шумо бо ҳам на танҳо робитаи ҳамкорӣ доштед балки як робитаи воқеан наздики дӯстӣ ҳам доштед вақте ки шумо фаҳмидед ки Баҳром Ғафурӣ аз ин олами ҳастӣ даргузашт чӣ гуна фаҳмидед? Барои ман бисёр шавқовар аст ва чӣ гуна ин чизро қабул кардед вақти бори аввал кӣ гуфт ва чӣ гуна шумо хабардор шуда будед? ба фикрам соати 5 саҳар буд, ман хоб набудам ва тамоми шабакаи иҷтимоии Инстаграм паҳни ҳамин хабарҳои нохуш шуд. Яке аз дӯстонам боз хабар доданд ки ҳамин тавр шуд. хеле андӯҳагӣ шудам, барое ки бисёр одами наздик буд барои мо. имсол якчанд нафар гузаштанд: Мунира Ҳакимова, Ҷамшед Исмоилов, Баҳромҷон Ғафурӣ, рӯҳашон шод буд. вақте ки аз даст медиҳем чунин одамҳоро, баъд ба қадрашон боз бисёртар мерасем. то ҷое медонам шумо тақрибан 3 ё 4 сол ҳамроҳи Баҳром Ғафурӣ ба ҳайси продюсер кор карда будед. ҳатто дар чанд консертҳо якҷоя иштирок кардагӣ будем. бале мо як консерт дар вилояти Сух дар ноҳияи шаҳраки Шайдон доштем, консерти калон буд. Дар он ҷо ҳам якҷоя будед ва ман дар ҳамон ҷо ҳам медидам ки масалан ин робитаи на танҳо корӣ буд, балки робитаи бародарона буд байни шумо. Метавонед баъзе хислатҳои масалан то як андоза хуб ва гуворои Баҳром Ғафуриро ба ёд биёред ё ягон ҳолате буд ки ҳамроҳи Баҳром шумо наметавонед ки фаромӯш кунед? ба ёдам омад YouTube Music Awards буд, бисёр хотираҳои нек мондагӣ буд. бо чандин овозхонаи рус шинос шудагӣ будем, бо гурӯҳи Иванушки International, дар он ҷо буд Вера Брежнева. Баҳромҷон бисёр одами хоксор заминӣ буданд. инсон бо ҳарфи и калон. дигар ягон чиз илова кардани нест. мо бори дигар баҳри наздикони Баҳром Ғафурӣ расман ҳам дарди хешро баён мекунем ва мегӯям ки таронаҳои Баҳром Ғафурӣ имрӯзу дирӯз бо ҷаҳони махсуси самимияти хеш ҳамеша дар дил ва дидаи ҳар яки мо мухлисони азизаш ва ҳаводорони санъати асил ҷон мегирад. عمر ما میرود و نام نکو میماند، نام نکو میماند، لحظه ها میگذرد، دیده برو میماند، دیده برو میماند. умуман агар ба биографияи шумо аҳамият диҳем ва биографияи ба дигар нафарони маъшҳур диҳем, одатан ҳама вақте ки 18 сола шудам, баъдан донишҷӯи ягон донишгоҳ мешавам. Дар 15 солагитон донишгоҳи технологии Тоҷикистон шудед. Чӣ гуна дар 15 солагӣ донишҷӯ шудан мумкин аст? Барои мо шавқовар аст. Ягон вундеркинд чӣ аст ин дар 15 солагӣ донишҷӯ? аз хурдсолӣ ман дар мактаб гимназияи 74 таҳсил мекардам. одамое ки аъло мехонданд метавонистанд масалан синфи 3-4 якбора тамом кунанд. ман шуд ки аз синфи 3 ба 5 гузаштам ва аз синфи 6 бошад дар литсеи президентӣ барои бачагони балояқат таҳсил мекардам ва дар он ҷо як система буд. масалан шумо агар аълохон бошед, агар тариф набошад, ман аълохон будам ва ҳамин синфи 10-11ро ҳамчун экстернат хатм намудам. ҳамин шуд ки ман дар охири 14 солагиам мактабро хатм кардам ва ба донишгоҳи давлатии техникии Тоҷикистон ба номи Академии Косимӣ дохил шудам. Кадом ихтисос? инженер-программист. Инженер-программист. муҳандис барномасоз. бисёр муҳандис, барномасоз, продюсер, овозхон. яъне ки бевосита ин пайвастагӣ дошт бо оне ки шумо шахси ғайриоддӣ будаед, ин тавр нигоҳ кунем. агар масалан дар сини 14 дар ҳамон вақт мегуфтанд маро ботаник. бо ҳамчунин ман ҳамон солҳо ба ғайр аз хондан бо кор мекардам. худ чӣ кор мекардед? ба тамоми маҷаллаҳо ва рӯзномаҳое ки дар Тоҷикистон буд, кроссворду сканвордҳо табдил медодаму аз он як маблағи умумӣ мегирифтам. чӣ қадар метавонистед дар як моҳ кор кунед дар сини 14 солагитон? дар он вақтҳо бо доллар ҳатто медоданд, $150 маош доштам. ваҳ, маоши калоне. ҳозир 1500 сомонӣ харид. як чизи дигар аст ва фикр мекунам ки ин саволро бояд ки мо ҳатман ба шумо бояд ки диҳем.
барои чӣ? Барои ин ки шумо дар тӯри фаъолияти худ ҳамчун продюсер зиёда аз 10 сол мешавад қариб ва воқеан ҳам ҳуқуқ доред ки бурду бохти шоу-бизнес тоҷикро таҳлил намоед. Метавонед дар бораи бурд ва бохти шоу-бизнес тоҷик барои мо қисса кунед? яке аз бохтҳои асосии мо ҳунармандон, сарояндагон ин иттиҳод набудан аст. муттаҳид нестанд. агар муттаҳид шаванд ба бисёр корҳои дигар ноил мегардем. ҳозир пурра гап намезанам барое ки аллакай бисёр гап зада берӯз гирифтам блог накунед он дар Инстаграм илтимос хоҳиш мекунем. ин танҳо суханое аст ки аз сатҳи дида аст. агар мо якдигарро дастгирӣ кунем моям сароянда агар ман пешравии шуморо хоҳам шумо пешравии манро хоҳед манам пеш меравам шумоам пеш бедастгирӣ намешавад. бале бале ва аз як даст садо намебарояд. қарсакам намешавад. мешудаст меша ин тарафи манфии масъала аст. яъне ки асосан муносибати хуби дӯстона байни сарояндаҳо нест. онҳо сарҷамъ нестанд. тарафи мусбиаш чи аст? тарафи хубаш фикр мекунам ки мо тавонистем ҳамин равияи попи тоҷикиро дар ҷаҳон муаррифӣ кунем. шумо саҳифаи Инстаграм доред? тақрибан чӣ қадар подписчик доред ё обуна? ҳозир 158 000 обуначӣ. шумо худатон ба нафароне ки шумо менависанд ҷавоб медиҳед дар Инстаграм? ба 90% аъзоён худам ҷавоб медиҳам. ҳатто овозӣ ҷавоб медиҳам, менависам. 10% ки мемонад онҳо масалан хейтерҳо ҳастанд, ягон гапи қабеҳ менависанд ё ин ки бисёр ҳозир муд шудааст масалан пул талаб кардан пул талаб мекунанд ва чизҳои фейкро равон мекунанд ки дар саҳифаи худ гузоред барои пул ҷамъ овардан. ҳамин чизҳоро умуман намемонам ва ҷавоб намедиҳам. яъне ки ду чизе ки шумо ҷавоб намедиҳед ин вақте ки суханои қабеҳ менависанд ё ягон чизи қабеҳи сол мекунанд ва баъдан ин чизҳои қалбакӣ дилхо нафаре ки менависад мо 90% боварӣ дорем ки шумо ҷавоб бидиҳед. бисёр подписчикони ман медонанд аъзоёни саҳифаи ман ки ман ба онҳо ҷавоб медиҳам. акнун ба наздиконатон ба Русия барои пул интиқол кардан бисёр ҳам осон шуд. тариқи заминае ки ном дорад хумо переводи аз ташкилоти амонатии қарзии хурди хумо. ин бисёр ҳам заминае қулай аст ки ҳамзамон метавонед ҳам аз корти миллӣ ва ҳамзамон аз дигар ҳамёнҳои электронӣ аз қабили DC Wallet, ҳамёни электронии Мегафон Лайв, ҳамёни электронии Хумо онлайн ва дигар ҳамёнҳои электронӣ ба наздиконатон аз Русия пул рисол кунед ва ҳамзамон метавонед ки аз кортҳои русӣ аз қабили Visa карт, Мир, Мастер карт ва ба монанди онҳо пул ирсол кунед ба наздиконатон. Хумо переводи дар Play Market ва App Store метавонед ки худи ҳозир боркашӣ кунед. ман фикр мекунам ки мусоҳибаи имрӯзаи мо ҳам бисёр мусоҳибаи шавқовар аст. як чиз дигар мондааст ки мо дар бораи он суҳбат накардем умуман. айни замон ман фикр мекунам ки миллионҳо нафар ҳастанд ки дар тоҷикистонам берун аз тоҷикистонам мехоҳанд ки сароянда шаванд. ин як муд шудааст ва фикр мекунанд ки бояд сароянда нафаре шавад ки бояд истеъдод дошта бошад, садояш баланд бошаду дигару дигар. шумо ҳамин чизро чӣ гуна барои нафароне ки намедонанд шарҳ медиҳед? вақте ки сароянда мегӯяд ки масалан $3000 як сурудро мекунам ҳеҷ кас бовар намекунад. барои фаҳмонда лозим аст. истеъдод чизи хуб аст дӯстони гиромӣ, лекин бе маблағ бисёр корҳоятонро буд карда наметавонед. харҷи хеле бисёр лозим аст барои омода намудани клип ё суруд. худат медонӣ муборис ҷон. бале дар тоҷикистон масалан барои омода намудани як суруд аз 5000 сомонӣ оғоз мешавад. клип бошад аз 10000 сомонӣ, хориҷа бошад зарби 2 кардан дар кор. бале боз чиро қайд карданӣ ҳастам? масалан одам бояд дар ин замона якбора чанд корро карда тавонад. ба ғайр аз истеъдод бо ҳам соҳибкор шавед, боз чили ҳунари дигарро омӯзед ва фикр мекунам шумо муваффақ мешавед. беҳтарин. мо блиц саволҳо дорем. ман кӯтоҳ савол медиҳам, шумо кӯтоҳ ҷавоб медиҳед. дӯст медорам ҳамин рубрикатон. рафтем. яъне пурсиши кӯтоҳ гӯем бо забони тоҷикӣ. ду сарояндаи дӯстдоштаи шумо дар тоҷикистон хеле зиёд ҳастанд. хафа карда намехоҳам. боз блог мешавам дар Инстаграм. варамин аз хориҷа гирем Ҷастин Тимберлейк, аз Русия бошад Эмин. ду шоири дӯстдоштаи шумо? Умари Хаём, Орзу Исоев. бисёр хуб. ду оҳангсозие ки барояшон писанд аст корашон? Манҷа Давлат ва Роберт Мирзаян. ду намуди мошине ки ба беру зевар писанд аст? Мерседес ва Тойота. ду бренди атриёт? албатта Жабо ва Шанел. бисёр хуб. ду суруди соли 2020 ба ақидаи продюсери беҳтарини Тоҷикистон? сурудҳо имсол бисёр буданд.
ман дута нею якчанда мегӯям. Хуш, маромад. Муҳтарам овозхонон, илтимос аз ман хафа нашаведон. Сурудҳои писандидаи ман дар имсол ин Зулайхо Чик-Чик буд. Нигина Амонқулова бо суруди Фиребо. Суруди шумо бо Мадинак Назарова дӯст надорӣ. Баъдан суруди Меҳринигори Рустам бо Беҳзод Ҳайдари ҷони ман. Сафар Муҳаммад якчандта суруд баровардан. Якташ бисёр писанд аст барои ман, номаш Нокуҷо. Баъдан Ҷонибек Муродов ва Юлдуз Турдиева Азизи дилам. Ташаккур мегӯям Беҳрӯз. Ду филми дӯстдоштаи шумо? Ду филми дӯстдоштаи ман ин филми Секрет аст. Тамошо кунед, тавсия медиҳам. Ва як ҷамъи як, 1+1. ман муроҷиат мекунам ба мухлисони барномаи имшаб ва барои нафароне ки моро тамошо карда истодан. ҳаст заминаи махсус аз ширкати Вавилон Мобайл ки ном дорад Майба Билон. Бисёр заминаи қулай аст ки тавассути ин замина метавонед ки якчанд корҳои худро бе ягон монеа ба анҷом расонед. махсусан метавонед ки пардохт кунед кредитҳои худро, пардохт кунед хизматрасониҳои коммуналиро. ҳамзамон метавонед ки интиқол диҳед маблағро ба наздикон аз дилхо кортҳое ки барои шумо писанд аст. ва пеш аз ҳама қулаи ин замина дар амин аст ки ҳаст боз заминаи махсус ки ном дорад Е-комерс ки тавассути он шумо метавонед дилхо маҳсулоте ки барои шумо писанд аст харидорӣ кунед ва онҳо то дари шумо ин маҳсулотро оварда мерасонанд. Майба Билон дар Play Market ва App Store. Худи ҳозир метавонед ки боркашӣ кунед. Вавилон Мобайл представляет приложение My Вавилон. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с My Вавилон. Доступно в Play Market и App Store. Ман сипоси бепоян мегӯям барои шумо Беҳрӯзевар, барои ин ки рӯз вақт ҷудо кардед, омадед. Воқеан фаъолияти кории шумо самарабахш аст, натиҷаҳои зиёд дорад. Ман шахсан худам вақте ки бори аввал ба олами шоу-бизнеси тоҷик ворид шуда истода будам, ин тақрибан хато накунам агар соли 2013 буд. Шумо бевосита кӯмаки худро расондед ҳамчун продюсер дар давраи ташаккулёбӣ ва рушди ман. Агар гӯед ки масалан Беҳрӯз продюсер нест, мана мисоли реалӣ ман ҳастам ки ба фикри ман муваффақ шуда тавонистам. Ман сипос мегӯям барои шумо. Ман бисёр шуморо эҳтиром мекунам ва умед баро мебандам ки он орзу, он ниятҳое ки шумо доред, онҳо амалӣ мегарданд, зеро шумо воқеан шахси нек ҳастед ва дилхо барои нафаре ки некӣ мекунед бар ивазаш ягон чиз интизор намешавед. Яъне ки некии шумо ҳамин некӣ ҳаст ки мегӯям ки некӣ кину ба дарё парту, шумо некӣ мекунед ва интизор намешавед. Ман фикр мекунам ки чунин нафарони хоксор, чунин нафарони самимӣ бояд ки дар ҳама соҳаҳо зиёд бошанд, на танҳо дар олами мусиқӣ, балки дар дигар соҳаҳоям. Ва ман танҳо муваффақиятхоҳ ҳастам барои шумо ва пеш аз ҳама саломатӣ. Ташаккур ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. Сипос барои даъват, барои шумо бори таманно дорам. Ва дӯстони гиромӣ, лайкҳои худро дариқ надоред, монед, комментарҳои хуб нависед. Тани сиҳат, хотири ҷамъ. Омин. Бисёр чизи муҳим. Хайр, ин буд барномаи имшаб лайв. Ва мехӯрем ҳафтаи оянда. Номан саб ман Муриза Усмонов, меҳмони махсуси мо буданд Беҳрӯзеваров.